салом алейкум дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Конибодом, тарафи Селхоз, поини чойхона. хона аз 6.5 сотиқ иборат ҳаст. хонаҳои нопурра. видеоро то охир тамошо кунед дӯстон, ҳатман лайкро фаромӯш насозед. ҷашн меҳмонхона бо падвалаш. инҷа падвал мешавад. меҳмонхона инҷа зал, яъне ки нархаш бошад 300 000 сомон бо савдо мешавад дӯстони азиз. аз 6.5 сотиқ иборат ҳаст ва инчунин гараж ҳам дорад. инҷа мана гараж кардагӣ бемалол мошин мистад 100%-аш. роса хонаҳои нопурра. мо видеоро то охир тамошо кунед. хона 300 000 сомон бо савдо мешавад. риштҳои пухтаи гати. хонаҳои нопурра. хонаҳои дарунбадарун. ва инчунин гараж ҳам дорад. документош ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. номери телефонашонро мемонем. бемалол суҳбат карда арзон карда метавонед дӯстон. ва инчунин оби канал ҳам бо турба овардагӣ. оби канал мебиёд. гаражаш ҳаст. ва якчиро ногуфта намонам. касоне ки хона фурӯхтанӣ аст ё мошин ягон чизе ки фурӯхтанӣ аст, метавонед ба рақамҳои 98 858 39 ба тамос баромада бошед. санҷар медиа ҳамеша дар хизмати шумо ин аст. ва ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд ки вақти худро дариғ надошта тамошо кардед.